Да, конечно, все меры, которые принимают органы прокуратуры, без предварительной проверки никогда не проводятся и не осуществляются. Самаранов ва оқилона истифода бурдани замин яке аз масъалаҳои бениҳоят муҳими ҷомеаи имрӯзаи мо ба шумор меояд. Албатта таъмин кардани мардум бо манзил яке аз масъалаҳои муҳими социалӣ аст ва давлат ҳамарӯза баҳри ин чораандешӣ карда истодааст. Танҳо дар 2 соли охир 21 000 гектар замин дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби гурӯҳҳои дигар заминҳо ба заминҳои маҳаллаҳои аҳолинишин гузаронда шуд барои тақсим намудан ба 185 000 оила. дар навбати худ самаранок ва оқилона истифода бурдани замин аз ҷумла заминҳои корами обӣ масъалаи аз ҳама муҳими ҷомеаи имрӯза ба шумор меояд. албатта хона зарур аст, манзил зарур аст, лекин маводи озуқа таъмин кардани амнияти озуқавории аҳолӣ аз ин дида бештар заруртар аст ва дар зарфи чанд соли охир аллакай даҳҳо ҳазор гектар заминҳои корами обӣ таллаю торош карда шуда ба дигар мақсадҳо истифода бурда шуда истодаанд ва заминҳои корами обӣ сол ба сол кам гашта истодаанд ки ин ба таъмини амнияти озуқавории кишвар, таъмини аҳолӣ бо маводи озуқа таъсири манфии худро мерасонад. бинобар ин боз ҳам бо баҳри иҷрои дастури супоршоҳи президенти мамлакат сиёсати давлат дар ин маврид мақомоти прокуратура баҳри самаранок ва оқилона истифода бурдани замин чораҳо андешида истодаанд. ин масъала дар ноҳияи рӯдакӣ аз ҳама ташвишовар аст. танҳо дар соли 2009 1800 гектар заминҳо ғайриқонунӣ тақсим карда дода шудаанд. 2008-2009 тақсим карда дода шудаанд. ҳамин тариқ пештар ҳам ҳамин тавр сурат мегирад. бевосита дар ҳамин ноҳия санҷишҳо гузаронда шуд, тавре ки ахборот доданд чунин санҷишҳо на танҳо дар ноҳияи рӯдакӣ, дар ноҳияи рӯдакӣ, ҳиссор, ваҳдат, вахш, бохтар, бобоҷон ғафуров гузаронда шуд. ҳоло дар ноҳияи вахш ва ноҳияи панҷакент, шаҳри панҷакент давом дорад, идома дорад. ва шумо медонед ки танҳо дар ноҳияи рӯдакӣ 65 парвандаи ҷиноятӣ оиди қонуншикариҳои замин оғоз карда шуд, аз ҷумла нисбати 2 нафар муовинони раиси ноҳия, 4 нафар ё 5 нафар раисони 5 нафар раисони ҷамоатҳо. агар ягон рақаме хато кунам бахшиш мепурсам, чунки рақам аст. ва нисбати дигар шахсони мансабдор парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шуда, нисбати онҳо барои ин қонуншиканиҳо чораандешӣ карда шуда. ин танҳо ҷавобгарии ҷиноятиро гуфта истоданд ва инчунин бисёр нафарон ба ҷавобгарии интизомӣ кашида шуданд, маъмурӣ ва моддӣ ва дигар намудҳои ҷавобгарӣ кашида шуданд. дар навбати аввал барои содир кардани ин қонуншиканиҳо албатта мақомотҳои давлатӣ аз он ҷумла нафароне ки ман гуфтам гунаҳгор ҳастанд. лекин дар навбати дигар бевосита агар ба замон маҳаллаи 1 май гӯем ё ин ки рӯ барои автобазаи 10 албатта аз ҷониби нафароне ки дар ин минтақа қитъаи замин гирифта нияти сохтмони хонаро доштанд низ қонуншиканиҳо содир шудаанд. санҷишҳо муайян кард ки дар ҳақиқат онҳо ғайриқонунӣ замин гирифтанд, ғайриқонунӣ заминҳоро забт кардан гирифтанд. бинобар ин чораҳои мушаххас андешида шуд. аз ҷониби ин нафарон чӣ қонуншиканиҳо содир карда шудааст? якум, мувофиқ қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминҳои корами обӣ, сохтмони манзил ва иншоотҳои ғайриистеҳсолӣ манъ аст. онҳо бояд медонистанд ки ин замини корами обист ва дар замини корами обӣ агар ки марҳамат гуфта қарорам ки тиян ба вай, бояд гӯяд ки не инҷа ғайриқонунӣ аст, чунки қонун дар замини корами обӣ сохтмони манзил ва иншоотҳои ғайриистеҳсолиро манъ кардааст. ӯ шаҳрванд аст ва иҷроиши қонун аз ҷониби ӯ ҳатмист. надонистани қонун ҳеҷ касро аз ҷавобгарӣ озод намекунад. дуюм, аксар нафароне ки аз ин қитъа замин гирифтанд қариб ҳамааш шаҳрвандони ноҳияи рӯдакӣ нестанд. яъне онҳо ҳуқуқи дар ноҳияи рӯдакӣ гирифтани қитъаи заминро надоштанд.
онҳо манфиати сокинони ноҳияи рӯдакиро поймол намуда, ҳуқуқҳои онҳоро поймол намуда, рафта дар он ҷо замин гирифтанд. Сеюм, ҳанӯз моҳи апрели соли 2010 вақте ки аввали мо сангишҳоро сар кардем, ба онҳо амрномаҳо дода шудааст. ҳолонки хонаҳо сохта шудагӣ набуд дар ин маврид ки ин қитъаҳои заминро шумо ғайриқонунӣ ишғол кардед ва сохтмони манзил дар ин қитъаҳои заминро бояд ки аз ҷониби шумо сурат нагирад. лекин ба ин нигоҳ накарда онҳо дар моҳҳои август, асосан дар моҳҳои октябр, ноябр, албатта бо тавсея он нафароне ки манфиатдор ҳастанд, тезтар созем, чапа намекунад. асосан дар моҳҳои октябр, ноябр, декабр, январ сохтанд, онҳо сохтмонро шурӯъ карданд. чорум, ҳанӯз 26 июли соли 2010 шӯрои ҳамроҳсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ноҳияи рӯдакӣ гузаронидем ва аз тариқи телевизион ва ҳамаи воситаҳои ахбори омма эълон доштем ки чӣ қадар қонуншиканиҳо дар ноҳияи рӯдакӣ оиди замин ҷой дорад, аз ҷумла дар заминҳои корами обӣ, сохтмони манзил ва дигар иншоотҳои ғайриистеҳсолӣ манъ. панҷум, мувофиқ кодекс қонунгузории замин аз ҷумла кодекси замини ҷумҳурии Тоҷикистон дар сурати гирифтани қарор дар муддати 3 сол онҳо бояд ки манзили истиқоматиро созанд ё ки шурӯъ кунанд. лекин аксарияти онҳое ки қарорҳо доранд аз соли 2006-2007 ки аллакай 4-5 сол зиёд аз ин муҳлат гузаштааст ва қарорҳои онҳо беэътибор ҳисоб меёбанд мутобиқи анамин талаботи кодекси замини ҷумҳурии Тоҷикистон.